чор бозии даври чоруми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ баргузор гардиданд. дар ин даври мусобиқа дастаи Хуҷанд дар майдони худ клуби марказии варзиши Артишро истиқбол гирифт. вохӯрии ин дастаҳо дар варзишгоҳи бисолагии Истиқлолияти Тоҷикистон баргузор гардид. дар қисмати аввали майдондорӣ ҳисоб кушода нашуд. баъд аз танаффус нимуҳофизатгари дастаи Хуҷанд Кароматулло Саидов тӯбро ба дарвозаи клуби марказии варзиши Артиш ворид намуда соҳибони майдонро ба пеш баровард. аммо бо гузашти 5 дақиқа меҳмонон ба задани голи ҷавобӣ даст ёфтанд. Абдулло Шарипов аз як вазъияти мусоид истифода карда бо зарбаи худ тӯбро таслими дарвозаи Хуҷанд гардонид. 8 дақиқа мондан то анҷоми вақти асосии вохӯрӣ футболбози клуби марказии варзиши Артиш Хуршед Абдуллоев голи ғалабаоварро дар номи худ муҳр зад ва дастаи Хуҷанд дуюмин бохти худро дар 4 бозии аввали мавсим ба қайд гирифт. барои клуби марказии варзиши Артиш ин сеюмин ғалабаи пайдарҳам дар чемпионати Тоҷикистон маҳсуб мешавад. баъд аз анҷоми ин вохӯрӣ аввалин истеъфои сармураббӣ дар байни дастаҳои Лигаи Олӣ ба қайд гирифта шуд, зеро сармураббии дастаи Хуҷанд мутахассиси тоҷик Рустам Хоҷаев аз мақоми сармураббии Хуҷанд истеъфо дод. дар ин бора дафтари матбуотии бошгоҳи мазкур иттилоъ додааст. این دسته هم 4 امتیاز دارند یعنی ببینید دو دسته پیساف қабл аз бозии дастаҳои Файзкан ва Хатлон сармураббӣ ва ҳамлагари тими Хатлон Аслиддин Ҳабибуллоев инчунин Тони Бикатал ки аз рӯи интихоби барномаи 90 дақиқаи телевизиони варзиш беҳтаринҳои даври сеюми чемпионати Тоҷикистон интихоб шуда буданд, дар вазъияти тантанавӣ ҷоизаи махсус ба сармураббӣ ва легионери африқоии дастаи Хатлон тақдим карда шуд. дар даври чоруми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ дастаҳои футболи Файзканди ноҳияи Восе ва Хатлони шаҳри Бохтар дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор андари майдони рақобат шуданд. дар ин вохӯрӣ низ як гол ба қайд гирифта шуд ки он ҳам аз ҷониби футболбозони дастаи Хатлон ба самар расонида шуд. дар дақиқаи 45-уми нимаи аввали майдондорӣ футболбози дастаи Хатлон Умарҷон Шарипов тӯбро вориди тури дарвозаи дастаи Файзкан сохта ин зарбаи ҳадафрас ғалабаи Хатлонро дар бозии навбатӣ низ таъмин намуд. барои дастаи Хатлон ин сеюмин ғалаба дар 4 бозии анҷомдодааш маҳсуб мешавад. Файзкан бошад дуюмин бохти худро дар оғози мавсим ба қайд гирифт. нисбати бозӣ ҳаминро гуфтаниам ки он усуле ки имрӯз мо философияе ки фалсафае ки нисбати ҳамин бозӣ ҳамрӯза мо доштем албатта ҷомаи амалӣ пӯшид, чунки яке аз проблемаи асосӣ дар ҳайати мо замон буд ки мо 4 та тағйирот дар бозӣ андохтем, дар мавқеъ бозигаро иваз кардем, аз дарвозабон сар кард то хати ҳуҷум ва мақсади мо ҳамин буд ки дар қисми аввали бозӣ мо бояд натиҷаро ба даст меовардем ва дар қисми дуюми бозӣ мо медонистем ки дастаи Файзкан аз партафҳои дароз истифода мебаранд ва ҳаракат кардем ки дар қисми дуюм мавқеъи дифоъро истифода барем ва он тактикае ки мо интихоб кардем фикр мекунам ки имрӯз амалӣ гашт. امروز ما به یک ضربه ایستگاهی باختیم. شما خودتون شاهد بودید که 90 دقیقه ما فشار آوردیم. حمله کردیم، موقعیت‌های زیاد داشتیم. چه در نیمه اول و چه در نیمه دوم. در نیمه دوم که کاملا اصلا ما بازی در دست ما بود. نیمه اول موقعیت‌های بسیار خوبی رو از دست دادیم. ولی امروز ما به یک ضربه ایستگاهی باختیم. و هر چقدر فشار آوردیم دیگه نتوانستیم اون ضربه رو که خورده بودیم جبران کنیم. дар ин давр ду дастаи якнома Равшани Куллоб ва Равшани Зафаробод байни ҳам рақобат намуданд. дар ин давр Равшани Куллоб дар майдони худ ин дастаи навкори Лигаи Олиро истиқбол гирифт. дар дақиқаи 12-уми рақобат меҳмонон аллакай ба задани гол мушарраф шуданд. муаллифи зарбаи ҳадафрас Абдухалил Боронов гашт. бо ташаббуси ҳамин гол Равшани Куллоб ба пеш баромад, аммо меҳмонон барои задани голи ҷавобӣ зиёд талошу мубориза бурданд ва билохира заҳматҳои онҳо низ натиҷаи дилхоҳ ба бор овард, зеро дар дақиқаи 77-уми рақобат футболбози дастаи Равшани Зафаробод Азимҷон Мавлонов голи ҷавобиро зада ҳисобро 1-1 кард. ҳамин тавр дар дидори дастаҳои футболи Равшани Куллоб ва Равшани Зафаробод ғолиб муайян нагашт. умедвор мешавем ки дастаи Равшани Зафаробод бо гузашти 4 даври чемпионат ҳанӯзам шаҳди ғалаба начашидааст. дар 4 бозӣ 2 бохт ва 2 натиҷаи мусовиро ба қайд гирифтааст. барои дастаи Равшани Куллоб бошад ин аввалин натиҷаи мусовӣ дар оғози мавсим маҳсуб мешавад.
дастаи Сарафшани шаҳри Сарафшан дар дораи бозиҳои даври чорум лигаи олии кишвар дар хонааш Регар Тадази Турсунзодаро қабул намуд. Ин бозӣ барои ҳар ду тим хеле муҳим буд, чунки дастаи Регар Тадаз дар се даври гузашта ягон пирӯзӣ ба даст наоварда дар ҳисобаш 2 бохт ва 1 мусовист. Сарафшан бошад танҳо дар даври аввал аз Файзкан 3 имтиёз ситонида буд ва як бозии дигарро бо Хатлон мусовӣ кард. Вохӯрии мазкур бо ҳамлаҳои созмондодаи ҳар ду тим сурат гирифт, вале дар қисми аввал футболбозон натавонистанд дарвозаҳои ҳамдигарро рахна кунанд ва ба танаффус бо ҳисоби 0-0 баромаданд. дар оғози қисми дуюм аниқтараш дар дақиқаи 58 сарбони тими Регар Тадаз Фатулло Фатуллоев аз беруни ҷаримагоҳ бо як зарбаи бениҳоят қавӣ тавонист дарвозаи Сарафшанро рахна намояд. баъдан то интиҳо ҳар ду тим кӯшишҳои зиёд карданд то ба задани голи навбатӣ даст ёбанд, вале вохӯрӣ бо ҳамин ҳисоб ба анҷом расид ва Регар Тадаз 3 имтиёзи муҳимро дар сафар ба даст овард. феълан дастаи Хатлони шаҳри Бохтар бо касби 10 имтиёз садрнишини ҷадвали умумӣ маҳсуб мешавад. клуби марказии варзиши Артеш низ бо 3 ғалаба дар мақоми дуюм қарор дорад. дастаҳои футболи Иста Равшан, Хуҷанд, Регар Тадаз, Равшан, Файзкан 4 имтиёзӣ ба даст оварданд. дастаи Равшани Зафаробод то ба ҳол ягон ғалаба ба даст наовардааст.